саида 14 соли ахир ба мушкиле гирифтор аст. як иштибоҳ дар зиндагӣ ӯро ба роҳе бурд ки баргашта наметавонад. ӯ нашъаманд аст. шаварам каде бисёр ҷангу ҷанҷол мекардем. вай аман рустӣ мекард ин кора. ҷудо шудаму хеле ки гуфтам кӯбат сар кардам. саида 4 фарзанд дорад. мушкилоти зиндагӣ ӯро ба ин роҳ бурд. духтаро кати штаму як компания ба штему батам хел предлагать кардам. бахай попробовать кардам як бор. бам хеле рафт. асабум ором шуд. ҳамаша фаромӯш кардам. ҳамин ҷангу ҷанҷоли хона ҳамин хеле. ҳоло саида дар як маркази тиббӣ машварати табобат мегирад. мегӯяд ин роҳи интихоб кардааш зиндагиашро беранг кард. ин зан ҳам ки ҳамсоли саида аст, сарнавишти талхтаре дорад. зульфия модари 2 писар аст. пас аз 20 соли нашъамандӣ бо ҳасрат дар бораи зиндагиаш мегӯяд. вақте бо кӯдакам дар хобгоҳ зиндагӣ мекардем, бо як ҷавон шинос шудам. муносибатҳоямон хуб буд. бо гузашти вақт оиладор шудем. 6 сол зиндагии осуда доштем. аммо баъдан ҷанҷолҳо сар шуд. аввало ба ман пешниҳод кард ки аз маводи нашадор бичашам. баъдан аз он зиёдтар. ман мӯътод шудам. ин беморӣ зульфияро барои 3 сол ба зиндон бурд. мегӯяд баъди раҳо шудан чанд маротиба талош кард зиндагиашро тағйир диҳад. хостам зиндагиамро ба назм дарорам. кӯдакамро аз хонаинтернат гирифтам, ба мактаб додам. зиндагӣ гӯё ба роҳи худ мерафт, аммо боз дард авҷ мегирифт. боз ба ин роҳ рафтам. натавонистам тарк кунам. куҷое мерафтам, мегуфтанд ки зиндонӣ омад ё нашъамандро бин. ҷои кор пайдо кардан мушкил буд. ботир золимов солҳост ки бо занони нашъаманд кор мебарад. мегӯяд 99% ин занон бекоранд. як теория ҳаст ки агар зан мардум ба ин даст занад, баромадани аз ин ҳолат назар ба мард дида хеле душвор аст. ин ҳам як чӣ хел гӯям, ин вобаста бо физиологияи зан, барои ин ки организми зан фарқият дорад аз мард дида. ба иттилои кумитаи корбозанон танҳо дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ 350 зани мӯътоди маводи мухаддир сабти ном шудааст. ин рақам соли пеш ба 163 нафар мерасид. тибқи иттилои расмӣ 80% занони нашъаманд аз 18 то 34 солаанд. саида умед дорад ки рӯзе аз ин беморӣ раҳо меёбад ва ба зиндагии маъмулӣ бармегардад.